салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньёҳасеё ёробун, Фарзонаим нида. Этикет дар Корея чӣ гуна бошад? Албатта этикеташон аҷоиб аст. Дар ин барнома якчанд намуди этикети Кореяро бароятон мефаҳмонам. Бо диққат тамошо кунед. ҳангоми салом кардан дастро пеши ноф гузошта, саро каме поён карда салом медиҳанд. 안녕하세요. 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 ва ҳангоми хайру хуш низ ана ҳамин тавр хайру хуш мекунанд. нағз монед. 안녕히 계세요. нағз равед. 안녕히 가세요. ҳангоме ки бо нафаре шинос мешаванд, сараввал номашонро мепурсанд, баъдан сину солро. аҷиб аст ҳамин тавр не? барои чӣ сину солро мепурсанд? барои он ки аввал сину солро фаҳманд ки хурд ҳастед ё калон, то ки мувофиқи сину солатон бо шумо муносибат кунанд. яъне чӣ тавр? хурд бошед, номатонро гирифта суҳбат мекунанд, агар калон бошед, апа ва ё ака гуфта суҳбат мекунанд. баъдан аз куҷо ҳастед гӯён мепурсанд. бо шахсони калонсол бо ҳурмат гап мезананд. бо сину соли худ баробар будагиҳо, бо дӯстон ва бо хурдсолон бо лаҳҷа гап мезананд. дар Корея аз хурдӣ, аз 1 ва 2 солагӣ аллакай аппагӯӣ ва акагӯиро меомӯзонанд. дар ин ҷо қариб ки ном умуман гирифта намешавад. вақте дӯстат бошад, ном гирифтан мумкин, вале агар аз ту калон бошад, ҳатман ки аппа ё ака гуфтан зарур аст. пеш аз шавҳар баромадан фарқе надорад 20 сола ҳастӣ, 25 ва ё 30. нафароне ки ҷавонзан ҳастанд, хонум гуфта садо медиҳанд. вале баъд аз шавҳар баромадан 21 ҳастед, 25 ҳастед, 30 ва ё 40. баъд аз шавҳар баромадан хола гуфта садо медиҳанд. аммо дар фарҳанги мо чунин нест. нафароне ки ба шавҳар баромаданд ва сину солашон то 40 расидааст, ҳамеша апа гуфта садо медиҳанд. ҳамин тавр не? аз ҳамин лиҳоз фарҳанги мо бо фарҳанги Корея хеле фарқ мекунад. бо шахсони ношинос фарқе надорад хурд ҳастед ё калон, ҳамеша бо ҳурмат гап мезананд. баъд аз оне ки шинос мешаванд, баъдан сину солро пурсон шуда, мувофиқи сину солатон муносибат мекунанд. ҳангоми чизеро додан ва ё гирифтан бояд бо ду даст ана ҳамин тавр гиред ё тиед. ин этикеташ муҳим аст. вақте бо як даст дароз мекунед, онҳо ғазабӣ мешаванд ва намепазиранд. этикет ҳангоми хӯрокхӯрӣ. дар вақти хӯрокхӯрӣ то калони хона сар накунад, хурд набояд ки хӯрок хӯрад. ҳангоми хӯрок хӯрдан бо иштиҳои том мегӯянд машикет тусеё ва ё нағз мехӯрам, чалмогесм нида. баъд аз хӯрокхӯрӣ қошуқу вилкаро дар косаи хӯрок ин тавр нагузоред, чунки намепазиранд. хӯрокро бояд то тамом шуданаш хӯред. каме агар монад, исриф мегӯянд, мумкин нест. бо қошуқ биринҷ ва хӯроки обдор мехӯранд ва бо чӯбчаҳо салат мехӯранд. ҳангоми хӯрдани нӯшоки спиртӣ, хурд бояд дар стакон рехта диҳад. инчунин вақте бо кореягиҳо якҷо хӯрокхӯрӣ равед, аз рӯи ҳурмат бояд бо онҳо нӯшед. рафту шумо нӯшоки спиртӣ наменӯшед, бокене метавонед нӯшокии кола, фанта, пепси, чизе ки ғайри спиртӣ бошад, метавонед нӯшед. танҳо якҷо бардошта нӯшидан лозим аст. ҳангоми нӯшидан фарқе надорад нӯшокии спиртӣ аст ва ё нӯшокии кола, фанта ва дигару дигар. на ин ки рӯбарӯ, ҳамеша бояд рӯи худро дигар тараф кардан нӯшед. аз рӯи эҳтиром аст. вақте ки бо дӯстон ё раиси корхонаатон, умуман шахсе ки аз шумо калон аст, якҷо хӯрокхӯрӣ меравед, ҳатман расходи хурдаро калонсол месупорад. баъд аз хӯрок хӯрдан бояд ҳатман раҳмат гӯед ва рамзи раҳмат гуфтан чунин аст. хӯрокро нағз хӯрдам, чалмогосм нида. этикет дар партов. партовҳоро алоҳида ана ҳамин тавр мепартоянд, яъне пластикаро дар партови пластикӣ алоҳида, партови хӯрокро алоҳида, партови шишаро алоҳида, партовҳои коғазро инчунин, салафанҳоро низ алоҳида ва партовҳои майдачайда низ алоҳида бояд партофта шавад. инчунин дар салафани махсуси партовпартоӣ меандозед ки он бо ҳисоби тоҷикӣ 20 дирам меистад. агар риоя накардед, ҷарима месупоред. нархи ҷарима $200 аст. дар ҳар як гӯшаи домҳо
камераҳои назоратӣ алалхусус барои партовгоҳҳо гузошта шудааст. нафаре ки риоя накарда мепартояд, аз камераҳои назоратӣ дида он шахсонро ёфта ҷарима мекунанд. ҳангоме ки омадед, дар ин чиз эҳтиёт бошед. этикет дар нақлиётҳо. дар автобусҳо ҷойҳо бо ранги зард аст ки онҳо ҷойи барои пиронсолон ва маъюбон аст. набояд он ҷо нишаст. ҳамчунин бо ранги гулобӣ ҷой ҳаст ки он барои занони ҳомиладор аст. инчунин дар метро дар ҳар як вагонаш ҷой бо ранги гулобӣ барои занони ҳомила аст. фарқе надорад ҷой холӣ ҳаст ё не, ҳатман бояд ҷойи зани ҳомила холӣ бошад ва ин гуна ҷойҳо барои пиронсолону маъюбон аст ва танҳо онҳо метавонанд нишинанд. мардуми миёнасол ва ҷавонон наметавонанд шинанд. дар ин ҷо бо ранги сурх навистанро намепазиранд. ҳамеша бо ранги сиёҳ ва бо ранги кабуд менависанд. бо ранги сурх нависед, хашмгин мешаванд, чунки ранги сурх рамзи мурдаро дорад. ҷангҳое ки аз сар гузаронидаанд, хунрезиҳои ҷанг пеши назарашон меояд. аз ҳамин лиҳоз ранги сурхро ҳангоми навистан намепазиранд. инҷо бинед, велосипедҳо гузошта шудааст ва чунин қулф мекунанд ва мегузоранд. касе намерасад ва касе намедуздад. инҷо бошад ҷойи партовҳо. ана ҳамин домҳое ки мебинед ҳуқуқ доранд дар инҷо партовҳояшонро партоянд ва чизҳои рӯзғори хонаашонро ки сифаташ хуб аст дигар истифода намебаранд, инҷо мегузоранд, то ки оилаҳои камбизоате ки муҳтоҷанд омада аз инҷо мегиранд. кореягиҳо зиндагиашонро чунон осон карданд ки дар ҳайрат мемонӣ. бинед, ҳангоми кӯчидан чунин мошинҳо ҳаст ки кӯчу бандро бо ана ҳамин тавр мефароранду мебароранд. нархаш на он қадар гарон аст, ба маоши худашон миёна аст. муҳим он ки қулай аст. этикет дар ҷойи кор. дар ҷойи кор раисонро беҳад эҳтиром мекунанд, бо коллективашон беҳад хуб муносибат мекунанд, атмосфераро бо чунин муносибаташон зебо мегардонанд. раис ҳамеша пеш аз коргар аз кор меравад ва пеш аз рафтан бо коргаронаш хайру хуш карда ман меравам, бахшиш ки пеш аз шумо меравам гуфта корхонаро тарк мекунад. боз як аҷоиботи дигар, вақте коргари оддӣ шароити хуб дорад, мехоҳад ки мошини пеши пеш гирад. рафту агар раисаш мошини аз ҳама пешро дошта бошад, коргари оддӣ наметавонад аз раисаш дида мошини гаронбаҳо гирад, чунки аз рӯи эҳтиром нест. яъне коргар ҳамеша аз раис бояд мисли худаш паст бошад ва чизои ба худ баробарро истифода барад. ҳарон нафаре ки оянда ба Корея меояд, пеш аз омадан ҳатман ин барномаро тамошо кунад ва этикеташро омӯзад. инҷо мерасем ба поёни барнома. барномаҳои ҷолиби ояндаро интизор бошед. то дидор. ёробун, то маннаё, аньён.